салому алейкум, марамат шейх. Муҳтарам Ҷӯйрабек Муродов, ҳозирини гиромӣ, нахуст сафари ҳунарии шумо устоди гиромиро ба Панҷакенти Бостонӣ ва зодгоҳи одаму шуъаро Абдуллоҳи Рӯйдакӣ ва устод Лоиқ Шералӣ аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва кулли мухлисонатон шодбош мегӯям. ин толори зебои барҳаво ки дар рӯзҳои таҷлили ҷашни Наврӯз бо дастдони мубораки асосгузору сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомонӣ Раҳмон ифтитоҳ гардид, бо пешниҳодашон номи Кохи фарҳанги иҷодии Лоиқ Шералиро гирифт. дар ҳамин толор пешвои муаззами миллат дар бораи шоири халқи Тоҷикистон устод Лоиқ Шералӣ суханҳои нек гуфта ва шахсияти ӯ баҳои баланд доданд. мухлисону ҳаводорони ҳунари нотакрори шумо хуб медонанд ки устоди зиндаёд Лоиқ Шералӣ низ аз дӯстону ҳаводорони санъати волои овозхонаятон буданд ва шабҳои эҷодиятон хеле рамзист ки сафари ҳунарии шумо дар Кохи Лоиқ дар арафаи зодирӯзи устод Лоиқ баргузор мешавад. ҳунари волои шумо устоди гиромӣ аз ҷониби мухлисони бешумортон на танҳо дар Тоҷикистон, балки берун аз ҷумҳурӣ низ арзгузорӣ мешавад. ҳунарномаи шумо дар барномаи консертии муштараки санъаткорони ҷумҳурии Тоҷикистону Ӯзбекистон дар рӯзҳои бозидии президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон ба пазироии гарми сарварони ду давлати ҳамсоя сазовор гардид. санъати баланди овозхонии шумо ҳанӯз дар замони шӯравӣ ба унвони олии ҳунарманди мардумии ССР сазовор дониста шуда буд. воқеан сафари ҳунарии шумо дар соли мубораки 75-солагиатон сурат мегирад. ба шумо устоди гиромӣ саломатии хушрӯзӣ таманно намуда орзумондем ки овозтон ҳеҷ гоҳ хата набошад ва чун ҳамеша мухлисону ҳаводоротон дар роҳи ободии кишвари азизамон раҳнаму созад. бори дигар хушомадед устоди. قهرمان ملت سوسیالیستی با واژه دعا شما گفتم. من با رئیس افتخار مانده با سرور رئیس تمام پنجگیر ناحیه پنجگیر شهر پنجگیر من افتخار منم. من تمام جاروام شما شنونده های عزیز آهنگدوست شعردوستی پنجگیر در همه جا تعریف میکنم. حقیقتا زنده باشین. حالا گپام بسیار بد گپ میزنم. السلام علیکم همه.